салом алейкум бародаро. Ина кормандони роҳ ДУ гредер кайсанд, раҳа тоза кайсанд. Саҳар гузашт рафти тарафа тоза кард. Ини дар тараф омад. Ина акай ғани буд. Рози ака, ина акай ғани гузашт. Ай тараф тоза кард. Раҳа меруванд, тоза менанд, баҳора нигаҳ менанд. Ай худоаму шуктия созанд. Ина бір рафт, раҳа руфт. Хай бародаро, худо нигаҳдор.